давраи солимгардонӣ дар муассисаҳои томактабӣ аз санаи 1 июн шурӯъ гардида то охири моҳи август идома меёбад. ин давра бо мақсади ҳифзи саломатии кӯдакон роҳандозӣ карда мешавад. масъулини ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 7 шаҳри Турсунзода низ барои кӯдакон дар давраи солимгардонӣ шароити хубу арзандаро фароҳам сохтаанд. теъдоди кӯдакон 110 нафар буда дар ин давра тамоми тарбиятгирандагони ин даргоҳ фаъолона иштирок менамоянд. мавсими солимгардонии кӯдакон самти асосии интишоби кӯдакон мебошад. давраи солимгардонӣ дар муассисаҳои томактабӣ дар моҳҳои июн, июл, август гузаронида мешавад. истифода бурдан аз омилҳои табиӣ об, офтоб ва ҳаво, обутобдиҳӣ ва мустаҳкамии ҷисми кӯдак зарур мебошад. дар нақшаи давраи тобистонии солимгардонӣ озмуни расмкашӣ, бозиҳои шавқару эстафетӣ, сароидани сурудвом, қироати шеърҳо дар бораи ватан, модар ба нақша гирифта шудааст. дар давраи солимгардонӣ озмунҳо гузаронида мешавад. масалан озмунҳои тоҷикистон ватани азизи ман, озмуни доноят, бозиҳои шавқовари офарин, сайёҳат ба осорхонаи шаҳрӣ ба нақша гирифта шудааст. ҳамаи ин корҳо бо ташаббуси мудири ширхоргоҳ кӯдакистон ҳасан ва гулбаҳор амалӣ гардонида шуда истодааст. дар ин мавсими солимгардонӣ ҳамаи гурӯҳҳои синну соли муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ тибқи нақшаи тақвимии давраи солимгардонӣ корбарӣ менамоянд. дар гурӯҳҳо чорабиниҳои гуногуни обутобдиҳӣ ва солимгардонӣ ба монанди обутобдиҳии бадан, варзиш, обутобдиҳии дасту пойҳо дар рек, обозию машғулиятҳо дар ҳавои кушод, сайругаштҳо гузаронида мешаванд, ки ба инкишофи ҷисмонӣ ва тандурустии кӯдакон мусоидат хоҳанд кард. воқеан кӯдакон ояндаи осудаву ободи ҳар миллат, сарвати бебаҳои ҳар оила, ҷомеа ва давлат ба шумор мераванд ва онҳо бахту саодати рӯзгори ҳар падару модар мебошанд. хушбахтона ин ид моро водор менамояд ки барои саломатӣ, тарбияи маънавии кӯдакону наврасон, фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбияи онҳо дар оила ва мактаб, инкишофи эҷодиёти бачагон ва тайёр намудани онҳо ба зиндагии оянда кӯшиш намоем. дар баробари ин дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 7 зери назорати корманди тиб, саломатии кӯдакон ва шароити маҳаллро ба инобат гирифта корҳои обутобдиҳӣ бо истифода аз омилҳои табиӣ, ҳаво, офтоб ва об бо назардошти вазъи саломатии кӯдакон тибқи реҷаи рӯз дар ҳавои кушод ба роҳ монда шудааст. ман ҳамчун як ҳамшираи шавқати амин ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 7 ки ба номи Рамзин Камол мебошад, аз соли саломатии кӯдакон бохабар ҳастам. кори табоирӯзии ман аз 7 суд тарк шуда кӯдаконро аз назди дароза муоина карда, табашонро чен карда, пӯсти бадан, сарҳошонро тафтиш карда, баъд ба гурӯҳҳо иҷозат медиҳам. баъд аз он бо ҳамроҳии мураббиёҳон варзиши пагоирӯзӣ мегузаронем. баъд аз коруки наҳории пагоирӯзӣ кӯдаконро ба ҳавлии боғча бароварда дар рӯи кун бо либосҳои тобистона кунбозӣ мекунам. баъд аз бозӣ кардани кӯдакон пеш аз хӯроки нисфрезии кӯдакон ба мо мудири боғчаамон бохчаҳои обозӣ кӯдакон омода карданд. кӯдаконро обозӣ даронда як ба гурӯҳҳо дароварда хӯроки нисфрезӣ дода мехобидем. дар давраи солимгардонӣ дар боғчаи мазкур миёни кӯдакон бозиҳои гуногуни варзишӣ доир карда мешавад, ки ба рушди ҷисмонии кӯдак таъсири мусбат мерасонад. ҳамчунин аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода низ бобати беҳтарсозии шароити кӯдакистонҳои шаҳр тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. дар умум масъулин ва кормандони кӯдакистони рақами 7 мақсад доранд ки бо истифода аз имконоти мавҷуда давраи солимгардониро дар сатҳи зарурӣ сипарӣ намоянд.